ҳамин рӯзро пазмонбудан иштибоҳе ҳам нахоҳем кард. равшан ба финали ҷоми ҷумҳурии тоҷикистон баромад. мо ғалабаи ин дастанро табрик мегӯем ва пагоҳ дастаҳои лигаи олии футболи мамлакат хатлон ва истарафшан дар бозии дуюми ниманиҳоии ҷоми ҷумҳурии тоҷикистон рақобат мекунанд. ба шумо ташаккур мегӯем барои таваҷҷуҳатон. марҳилаи ниҳоӣ барои дарёфти ҷоми ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи 10 октябр дар варзишгоҳи марказӣ баргузор мешавад. боқӣ ба ҳамаи шумо сарфарозӣ орзумандем. саломат бошед.